чун ҳар вақта программаи суҳбата вайрон накунем, барои он ки шумо ҳар вақт рӯзҳои душанбе гӯем ки яъне дар лайф якдигарро мебинем, суҳбат мекунем. имрӯз як кӯтоҳака аз шумо гуфтам ки ман директар мерасам. дар рӯҷа комментам кардааст. як инсон бисёр комменти дурандароз кардаги аст ки иҷа автострад аст, Тоҷикистон Кӯҳистон аст, тез ҳай карда намешавад. Хулас як гала нақл кардааст ва ба ҳам бародар мегӯм ки бародари азиз, хеле фикри хуб дорӣ, фикри олиҷаноб дорӣ. Навиштӣ мо на танҳо барои тез ҳай кардан гуфта будем, балки барои шароити роҳ, яъне ки чӣ шароитҳо дорад. Албатта навор бирояд, баъди коммента бикунӣ мешавад. Аввал дар ӯ навор кун. шояд иҷа ман ягон чиза зиёдтар гуфтам ё чизе камтар гуфтам. ҳамин комментта ҳамун наворро бибинед, дар зери ҳамун навор ки иншоалло қабул мекунем ин навор, ҳам комментта. Агар ягон камбудӣ бошад, камбудиро диди гап зад. Дӯстои азизам салом. Рости имрӯз ӯ қадар бигем ки бисёрам суҳбат намекунем, кӯшиш мекунем. Агар ки шумо ягон суҳбати ҷолиб надошта бошед, ман гӯем ки мақсад аз ин наворҳо, мақсад аз ин кӯшишҳои кардам, як камтарак баротон суҳбат мекунам. Мақсади ман аз ин кӯшишҳо чӣ аст? ҳозир ман рафту омадам 366 километр, 667 километр рафту омад то хона. ҳамин қадар масофа бигем ҳамин рӯз рафта, навор карда раҳора ва шароити ӯ раҳора гӯем ки омадам. Мақсад аз ин наворҳои кардани ман, мақсад як чиза баротон нишон додан. Мақсади ман он аст ки ҳамватанои азизам, воқеан ӯ тасаввуроте ки шумо доред, Тоҷикистон дар нав 35 сол шид, нав 30 сол шид дар истиқлолият, шоли 45 соли дига тоқат кунем, баъди ӯ соз мешавад. ҳоли нав 35 сол шид дар истиқлолиятмон, ҳоли бо 45 соли дига бестем. яъне ин тасаввурота аз сари шумо гирифтан аст. давлатдорӣ кардан, як чиза сохтан, пешравӣ кардан барои ин сол муҳим нест ки 5 солда мешавад ё ки 10 солда мешавад. бибинем дӯстои азизам, ҳаминам зери таъсири СССР буд. имрӯза чӣ хеле ки Тоҷикистон мустақил мегӯянд зери Россия қарор дорад, ҳамчунон ҳамон вақтам ин давлат номи мустақил дошт, аммо зери гӯем ки таъсири Союз, ҳозираи Тоҷикистон ворид буд. ҳол аҳволаш иам баъди 90 аз ҳаминҷа биромад. барои чӣ давлат пеш рафт, ман камтарак дар борааш ҳамин маълумот додани аст. сабаби пешрафти давлат, домоди президенти иҷа раиси банк нест, то инвалидҳоро кидат намекунад. духтараш раиси маҷлиси миллӣ ё парлумон нест, аппарати президент нест. фарзандаш мер городи пойтахт, генерал лейтенант. яъне ин вазифаҳо дар байни авлод тақсим нест. мисли Бобаки Занҷонӣ ё ин ки дигар инвесторое ки омадан дар Тоҷикистон инвест кардан, пулошона авлодан тақсим карда гирифта кидат кардан нест. амният гаранти дар молу моликияти як инсон ҳаст. вақте ки ман ё ту ё дигар инсон ки омад дар иҷа завод мекушояд, фирма мекушояд, як чиз мекушояд, яъне гаранти дорад ки амнияти ӯ ҳимоя мешавад. яъне амнияти ӯ дар дасти авлоди президент нест. хоҳа иса ҳал мекунанд, хоҳан дигар са ҳал мекунанд. амнияти ӯ инсоне ки дар иҷа инвест мекунад, амнияти ӯ сари адолат ва конститутсия бигем ки қонуни Полша ҳаст. яъне ҳамин давлат аст. дар як муддати кӯтоҳ инами уровинда рафта расидан, ин яке аз амният доштан буд. ин давлат дуздӣ накардан буд.
غارت نکردن وظیفه ها را بین دختر بچه و داماد خش داماد نمیدونم خسر ما یک قدای ما یک توپای باشه یا یک گوسفند باشه و وزیر سویازش بمانم اینای داماد ما یک دلبایاب باشه و وزیر انرژتیکش بمانم یا که اینای قدای ما یک گاو باشه و بیارم وزیر صنعتش مونم یا که اونا قدای مای اونا باید وزیر فلان چی شوه اینایی که قدم است وزیر ای شوه این چیزو نیست یکی پیشروی دولت رشد کردن به سال وابستگی نداره شاید اگر تاجیکستان به همین رحمانوف سیستمای اولاد همین رستم و سامان و ساسان و حسن و مسان بگذره 300 سال دیگه دا اینمی اروینی پولشا دا نمیویا نمیرسه اینمی حوزی رشد 300 سال بعد همین اروینده اومده نمیرسه برای چی؟ برای اون که در دولت امنیت نیست امنیت مالکیت نیست یگان انسان دا گارانتی نیست که او انسان بیویا پولا ولاجید کنه و ساق سلامت در اوجا کار کنه پول کار کنه ببروی ابرم امروز این دولت از خارجه مهاجر قبول کرده ایستاده است کارگر برای چی؟ برای که همین قدر اینوست اومدگی در این دولت اینوست کردگی است که قوای کاری نمیرسه همین قدر завод فابریکا شده شدگی است که امروز قوای کاری نمیرسه نیست قوای کاری امروز قبول میکنه قوای کاری را برای که امنیت داره این دولت راهش امنیت داره بانکش امنیت داره انسان امنیت داره مالکیت پولیت امنیت داره پس گارانتی هم است در اونجا امروز اگر همون اوروی پیش بانک در زنک و مادر رو اونا یک مایوب است ببینین در هر روز در چیزا میبروین страховка کنی چرا страховка را отвечать نمیکنه برای چی برای که страховка با از یک دامادی امامعلی است بانک از یک دامادش است страховка از یک دامادی دیگرش است دیگرش از دیگر دامادش است کی گارانتی میتاییده بانک پولش کیدات کرد страховка هم страховка کرد پول گرفت او هم کیدات کرد یعنی رحمانوف اولادن ملت کیدات داره کی گارانتی میده من در این دولت مثال گرفت پول در بانک موندم یا که از بانک پول گرفتم страховка گفتن یک چیز است اگر پولی مونده ما بانک فساد شوه کساد شوه страховка платить میکنه پولی مرا ما بانک قطعی کار ندارم بانک چی کار میکنه یا که نمیکنه проблемای بانک است او فساد چید کساد چید проблемای بانک است страховка ما страховать کردگی هستم پول ما بانک страховка داره کمپانیا قد شرطنامه داره страховка پولی مرا واستنوید میکنه من دیگه اشتا کار ندارم من نه پیشی در میرم نه پلاکت مینویسم رستم امامعلی میگم نه امامعلی رحمان میگم نه آزاده میگم هیچی نه میشینم страховка خودش واستنوید میکنه پولی مرا با مدتی گفتگیش بانک کساد چید میده در تاجیکستان چیکار کردن در تاجیکستان تجاوزی اینوستو شد انسانایی که اینوست میکردن در تاجیکستان انسانایی که اکونومیکای تاجیکستان در سهم داشتن تجاوز کردن سر شد برای چی برای که بالا همه اولاد رحمانوف است این شیشه یگان کار کردن نمیتونه قانون در اینجا نام پروست تک علامت سوال یک قانون گفتن چیز است برای مردم عادی کارش میفرمونن برای یا بالا کار نمیکنن قانون مثال گیریم امید 88 رهبر شد خب مایل قرضدار بوده من نمی دولت دم صدها بیزنسمنو قرضدار هستند از بانک قرضدار هستند از دولت قرضدار هستند از نلاق قرضدار هستند یکی هیچ کی را محکم نمیکنه برای امتیاز وقت داده میشود با که اگر بانکرات شده باشه پول داده میشود تا اینکه واستنوید که پول را برگردون
дар Тоҷикистон ту қарздори биё маҳкамаш ки иш қарздорай маҳкамаш ки бикаш молша биги бикаш биги мефурӯшемш ира дар кӣ мефурӯшӣ уро кида мефурӯшӣ кӣ мегира бо байни хитон авлодотон рустам мегира дар сомон мефурӯшаш как бута фурӯхташ документ кард давлат моликияти раҳбари умед 88 моликиятша гирифт ба савдо гузошт. тоҷикои мо мегӯянд ки як матали хуб дорад мирғака бихи як бор тухмакша бихи чанд бор вақти шумо мирға хурден тухм нест дигар барои ки шумо мирға хурден уже тухм намекунад дигар ҳеч кас мирғ набоша хитон тухм мекунед вақте ки иқадар инсоно Умарали Қувватов миллионо даромад меовард чикор кардем заден моликиятша кашиден гирифтен нафси бад балои ҷон на кор карда тонистен ширката бурден да як ҷо расонден гирифтен имрӯз номи ширкаттона иваз карден номи чира Фароза гирифтен тамоми балинсара дар Фароз регистратсия карден страховкара дар Фароз регистратсия карден намедонам раҳора дар Фароз регистратсия карден правара дар Фароз духтур медицински книжка аттестата дар Фароз тамоми моликияти давлатира гирифтен оварде дар ширкати Фароз регистратсия кардем чикор кардем я справка дар корай ай Фароз бира бихар балинсада хов кадан дар корай беморам ай Фароз койка бихар ай Фароз палата бихар бира дар каса чека биспору чек Фароз да бира имрӯз номша иваз карден аку ширката как будто тамом ҳеч ка намедонад ба ҳамин коре ки шумо карда истоден оё давлатдорӣ карда мешавад ки давлат созӣ ба ин 4 километр раҳа аму 300 чанд километр раҳа аз Хитой то мурдани гуфти ҳамн гапо 7 нас пишти мо бояд дар Хитой қарз бута роҳ карден барои мо роҳ карден ам вехи хуҷанд сар карден шлагбаум задана тарозу задана то ҳаму душанбера пул бите то кай шумои мардума хунша мемакед то кай шумои гадоӣ мекунед ҳамин коре ки шумо карда истоден аз нигоҳи ҳамун данғаризми худтон ҳамин давлатдорӣ аст давлатдорӣ ҳамин аст ин ватан аст ин кишвар аст данғара нест иҷа пула бите исан бигзари пула бите исан бигзари пула бите балинса бирай пула бите укол бизани пула бите ренгин бикини Фароз да пула бите ира бите Фароз да пула бите палата да хов ки койка бихар Фароз да пул бите намедонам скори файрод ки Фароз да пул бите чикор кардестен шумо права биги Фароз да пул бите гаида штрафат мекунан бара дар фирмаи Фароз пула биспор дар кӯча милисиҳо метапан радар қатъи штрафат мекунан бара дар фирмаи Фароз пула биспор чикор кардестен шумо куҷо рафтестен шумо фикр мекунед ки ба ҳамин рафтор Тоҷикистон 300 сол баъдам соз мешавад шумо дар фикртон ҳамин соз мешавад рақси Раҳмонов қатъи бодринг селфи карданаш давлат пешравӣ мекунад аз нигоҳи шумо мерава ягон ҷо мерава ҳамин давлат пеш мерава ягон ҷо ҳамин президенте ки шумо мебинед ки ҳар коре ки дар пеши ҳамон корхонае ки сурат гирифта истодааст дар пеши бодринг дастоварди инами давлат унамо аст аю зиёд нест дигар ҳеҷ уна мерава дар пеши як туалет селфи мекунад як аз туалет бисозад остановка мекунанд Рустама як остановкаро овардиян часпондиян 300 та охрана Рустам қатъи 500 та камераи дигар телевизиону радиову ҳама дими Рустам остановкаро дидан карда истод куҷо рафтестен шумо кадом остановка айб нест инами дастовард инами раҳбаротонай
ҳайз ё дига ё дастовард надорам. дар телевизорҳои ҷа мебинӣ ку президент фалон фалон компаниё қатъи договор кардаги компаниё дар фалон минтақа шурӯъ карданд корашона. мефаҳмед? вале аи сол ба аи сол фақат бодрин қатъи сурат мегирад, помидор қатъи сурат мегирад, картошка қатъи сурат мегирад. акнав бо ёд гирифтиян ай картошка трактор месозанд, ай сев дутор месозанд, дутор қолаби дутор дурушта севи зард мечинанд, ҷои стурношда севи сирх мечинанд, гитара месозанд ай олуча. ай шафтолу барабан месозанд. нав дизайн кардан ёд гирифтиян меваро. куҷо мерем мо ба ин? куҷо? чӣ дорем ҳозир? чӣ кор карда истодем? ман мақсади манзарат мазам набуд, не ки ба ҳар ҳол барои хотири подписчикон, барои шумо мада бовар мекунед, дастгирӣ мекунед, подписатсия кардаген, лайк мемонед, дизлайк мемонед, трлайк мемонед, ҷирлайк мемонед, коммент менависен, баъзеҳо беадабо шири хархӯрдаги ҳақорат менависен, баъзеҳо фикр назартона менависен, баъзеҳо просто ҳамин мошолош менависен. шумо ки ҳамин канала дастгирӣ кардестем, ман барои хотири шумо ҳамин рӯз бигем 667 километр туда обратно рафта омадагӣ ҳастам ва навор кардагӣ ҳастам. иншоалло монтаж мекунам, бо нишонтон медам. яъне дастовард раҳо. имрӯз ҳамин давлатам тамоми компаниёи хориҷӣ омадагӣ кор кардастанд. ин давлат ҳамин давлат канданиёни кӯҳӣ надорад, нефт надорад, нефт. бигем ки ранги мо вори кӯҳу санги пишта дошта бошанд, бигем ки ина уран доранд, рутуб доранд, мис доранд, алюмен доранд. надорад ҳамин давлат ҳамин чизора. як давлат замини ҳаворай халос. бечораҳои чӣ надоранд. фақат сев мекунанд, нами зироати нами чиза дорад. яке аз ҳамон даромадаш аз сев аст. мевагӣ, сок, дигар намуду аз чизо шир фермора кардагӣ ҳастанд, ҳамо гов, мол, шир, қатӣ, қаймоқ, сметан ва ғайра чизо. яке ҳамаи намира барои кардан хичон не, балки инвесторро амният додагӣ ҳастанд. хориҷӣ нами ту пул дорӣ, амният дорӣ, биё бисоз, чизе месозӣ. чӣ коре мекунӣ бик. гарантӣ додагиянд дар ҳаёти ту, дар моликияти ту гарантӣ ҳастае ки намиҷа рустам, сомон, сосон, намедонам домодои раҳмонову дигар касо кидатат намекунанд. ту ҳукумат қатъи договор мекунӣ, ҳукумат заминат мета, корта пеш бар. агар ё чени мо кӯҳ медоштану аз ӯ кӯҳҳову тилло мегирифтану аз ӯ кӯҳҳо мо ҳам як дайромона, як дайрои намус ки омада истодааст, нами як дайроро агар обрабатыват кунем ку солона медонем чанд қадар мо боигари тиллову дигар сангҳои қиматбаҳо аю мегирем. аз мо гузашта рафтагира ӯзбекистон солона намедонам чанд қадар тонна тилло мегирад. аз мо гузашта рафтагира обработка карда. аз кӯҳҳои мо шушта мераванд амо санги тиллоро. мо чӣ кор карда истодем? куҷо рафта истодем мо? дидем ки мо ягон кор карданмона. аммо як гес ҳаст, намедонам дар ӯ гес бовар ки сагам долия дора, кичикам долия дора, пишкам долия дора, ҳама долия дора дар уҷо. тамоми давлат дар ӯ пул гузарондагӣ аст. ба умед аст ки кай ӯ геси раҳмонов соз мешава, мо долия мегирем, аюҷа ҳақ мегирем, инвест мегирем. чанд қадар инсонои пулдорам бовар карда пул додагиян, ӯ дига худо заду пулора, ӯ пулора дига намегирад. нест, сухт рафту. ӯ пулай пули тоҷикистон ҳам шидагӣ нест. як тине муайли дар ҳамҷа расход кардагӣ нест. ай кисаш ё ай буҷаи давлат як тин расход кардагӣ нест. ҳамаш ҳамун пули хориҷа қатӣ шида истодааст.
امام علی هر روز میرود اونجا سلفی میکنه. خلاص بغیر از سلفی دیگه چیزی نیست در اونجا. تمام بایگری تاجیکستان شما میخواهین که امام علی چی دستاورد داره از صورتش میبینید. بودرینگ، پارنیک، او هم دستاوردی خودش نیست. او هم کم یک دهقان کرده ایستاده است بیچاره. یک پارنیک میسوزه، یک کار میکنه. میرود در نامجد میگه آسان آسان بسیار زوره. چند قا گرفتی؟ 2 تونه گرفتی؟ نه 2 تونه. خیلی خوب شد. با کوشش که بسیارتر بگی سال با بسیارتر بگی. یک زنک میارن عیبه ندونسته. هم یگون زنک شوخ بوده است بیچاره مادر. او گپ زده است قفایم خیلی مرده مای خنده را شکمش همه کفا خندیده است. здиваться сиркай дар оҷа сирк ягон грам президент барномасозӣ нест дар оҷа ягон чи як гурӯҳ ахмақ як гурӯҳ далбаёб қарсак мезананд мехезанд мешинанд зурка дарвозаи тиллои буда ганда хандондим неки мома зур гап зади хола зур гап зади. ӯ ҳайвон лаҳҷаи ин модар ҳечия нафаҳмидеста. аҳамият додестен амро. ӯ модар чӣ гуфтеста? ин мега аҳсан аҳсан. ӯ модар мега шумо гуфтен ки дарвозаи ванҷа дарвозаи тиллои бадахшон месозам неки воқеан ҳамирам кардем ин ҳозирам дарвозаи тиллои бадахшона мега аҳсан аҳсан. аҳсан калимаро медонед дар ки ҷо истифода бурда мешавад? калимаи аҳсан дар оҷае ки як инсон кори хуб мекунад мегӯй маладес қантабза аҳсан аҳсан неки бародар кори хуб кардӣ. як инсон як кори савоб мекунад мегӯй аҳсан бародар як кори савоб кардӣ. ӯ кадаги инсонда аҳсан мегӯй. ӯ модар ира гуфта истодааст ту кардӣ ин ӯра гуфтаеста аҳсан. медонем барои чӣ? барое ки нафаҳмидеста лаҳҷаи модар ки ӯ модар чӣ гуфтеста. нигоҳ куниша бинед кадаги нигоҳ дора нафаҳмидеста мегарда бо онам гирд ванашта савол мета мега фаҳмиден чӣ хел лаҳҷаи хушрӯ қатӣ гап зад. худаш нафаҳмид хиёл кард ки ӯ модар қатӣ англисӣ гап зеста. нафаҳмид худаш ягон гапа. ӯ мефаҳмид агар вақти модар гуфтанда ки ту ванҷи моро ки дарвозаи тиллои бадахшон мекунем гуфтӣ ваъда додӣ ба ваъдат вафо кардӣ ин мегуфт ки хай модари азиз ё ки намедонам хоҳари азиз ҳар чи ҳаст ки кӯшиши давлат ва дастгириҳои шумо буд ки дар ин давлат ва тинҷу оромӣ сулҳу суботи ҳамин давлат буд. ҷавонмардони ҳамин кишвар ҳамин минтақа буд ки кӯшишҳои ҳамино қатӣ мо ҳама тоҷикистониҳо якҷоя кӯшиш карда истодем ки пешравӣ кунем. яъне ки ин ҷавоба медод. ё мега ки аҳсан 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 аҳсан. ӯ модар мега ту зури ту бисёр хушрӯви мо тура мебинем дар дигар президентода ту бисёр мега зебандаи президентӣ дорӣ мега аҳсан аҳсан. нафаҳмидестай чӣ гуфтестай. ужекӯ наиҷа намеқапа нест кантачит нест ки дар ҳолате ки ӯ бигӯяд ки ташаккур модари азиз миннатдорем ки қадар моро шумо мисол гирем дӯст медорен яъне миннатдорем аз ин суханои шумо. ин гап нест. мега аҳсан. барои чӣ аҳсан? барои таъриф аҳсан? барои чӣ аҳсан? барои чӣ аст аслан? ин калимае ки истифода бурдаисти барои чӣ? ӯ ягон кор накардааст. ӯ кампир модар кори тура гуфтеста ки ту кори хуб кардӣ. накадаги корта ин модар бечора бофта сохта тайёр кардаги ани модара ки ҳамин гапҳоро бугӯ. ӯ шояд ӯ модар мисли наи чӣ ворем парад барем шояд ин бечора модар дар рӯҷаку 6 моҳ аз ёд кардаги ай калимаҳоро то ки бига. ӯ гуфт ку мо хондагием дар ҷавонимон бисёр хондагием. шояд ин текстҳоро навиштан додан бихон. ин гусала мега аҳсан аҳсан аҳсан. барои чӣ аҳсан гуфтестӣ?
медонен барои он ки гапи ӯ модара и нафаҳмидеста, лаҳҷара нафаҳмидеста, нақапидеста, хиёл мекунад ки ӯ модар дига забон қати гап зеста. Бо мегарда гирд манара мепурса, мега фаҳмиден ин модар чӣ хел зур гап зад. Ман мега як чанд лаҳза аз ғами тамоми дунё дур шидам. И дига полни рост ки дига фикрора як тараф монду, ира фикр кардеста ки чӣ гуфти модар ҳозир ман.